мактабави ҳозир соҳибкорҳо кардан раҳмат бопадара шумораи шумо хеле фарзандони хуштоле дар ҳамин синни сол як сол монда аст барои хатматон соҳиби мактаби на шароитҳои дараҷаи олӣ хотиратонда мемонад ин чиз ё не аз мактаби пешрафт дорад шароитош ҳам хеле дорад бале одоб ахлоқ иззату эҳтироми калонсолон бо падару модаро пеш аз ҳама омӯзгор ҳам мисли падар модар намтавонӣ ягон омӯзгор ягон хонандаро ягон наврасро чунки тарбияи бад намекунад роҳи бада ҳидоят намекунад бораи аҳамият доданд хона бисёр ҳоло агар саводи кофӣ надошта бошем ҳатто дар оила дар зиндагимон азият мекашем шумоам хона омӯзгор шавед хоб донишманд шавед шоири нависанда шавед инженер шавед ихтироъкор бошед шаветон барои ихтироъкорӣ мана физика геометрия физика химия биология хоб риёзӣ ин фанҳоро таҳсил карда модаркор мо махсусан боз барои ин фанҳои дақиқ алоҳида озмун дорем ҳам барои омӯзгора шароитҳо чизҳои вай ҳам барои хонандор наврӯзам муборак мактаби навам муборак бошад قابل قید است که بنای نو زمانوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 ناحیه باباجان غفورов در پیروی از تشبس‌های سازنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان با اقدام صاحبکاران با همت و وطن دوست رازقов عبدالخلیل، رازقов عبدالجلیل، عظیمов جورابای، جوراев مرادجان، عظیمов عالم، иброҳимов нозимҷон, эгамқулов мақсудҷон дар доираи ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардидааст. иншооти мазкур аз 2 ошёна ва 16 синфхонаи барҳаво, утоқҳои таълимӣ муҷаҳҳаз бо технологияи муосир ва шароити зарурӣ барои таълиму тарбияи насли ояндасози давлат мебошад ва барои 960 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. ضمن شناسایی با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان معلومات داده شد که در تاخیر 7 апрели соли равон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи якуми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти полиэтилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди файзи Бӯстонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхонаи мазкур дар минтақаи саноатии шаҳри Бӯстон дар майдони қариб 1 гектар бо харҷи зиёда аз 3 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муқаддас Қодирова бунёд ёфта дар ин ҷо бо васлу насби хатҳои муосири технологӣ асосан истеҳсоли халтаҳои гуногуни полиэтиленӣ ба роҳ монда шудааст ва тибқи баҳогузории озмоишгоҳӣ маҳсулоташ аз лиҳози намуд ва сифат ба стандартҳои замони имрӯз ҷавобгӯ мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар корхона бештар аз 15 намуди халтаҳои полиэтилении ҳаҷму андозааш гуногун истеҳсол шуда дар як моҳ наздики 12 тонна ашёи хом мавриди коркард қарор дода мешавад. иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди файзи Бӯстон дар як шабонарӯз ба 175 000 ва дар як моҳ ба 5 миллиону 250 000 дона халтаи полиэтиленӣ баробар аст. дар корхонаи мазкур ҳамзамон дар як шабонарӯз 11 000 метри тӯлонӣ пардаи полиэтиленӣ барои маводи хӯрокворӣ истеҳсол карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди файзи Бӯстон ки дар доираи ҳадафи 4-уми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва истиқболи шоиста аз 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст, 50 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. аз рӯи маълумоти муассиси корхона дар натиҷаи зиёд шудани талаботи бозор ба халтаҳои полиэтиленӣ имконияти аз ин ҳам бештар истеҳсол кардани маҳсулот мавҷуд мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз корхона
корхона ва суҳбат бо кормандон ба иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода таъкид намуданд ки бунёду ба истифода додани чунин корхонаву коргоҳҳо дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазир ва ивазкунандаи воридот боис гардида бо ин роҳ метавон оянда иқтидори содиротии мамлакатро ҳам афзоиш бахшид. талабот ба чунин маҳсулоти хушсифат на танҳо дар дохил балки дар хориҷ низ хеле зиёд аст. бо ин мақсад роҳбарияти корхона тасмим гирифтааст ки оянда халтаҳои полиэтилениро ба як қатор кишварҳои минтақа содирот намояд. дар корхонаи мазкур асосан маҳсулоти полиэтилени яъне халтаҳои полиэтилени гуногун ҳаҷм истеҳсол карда мешавад. маҳсулоти мо пурра воридот ивазкунанда мебошад. дар корхонаи мо дар як шабона рӯз то 350-400 килограмм ашёи хонкор карда мешавад ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар як шабона рӯз 175 000 дона халтаҳои полиэтилени гуногун ҳаҷм мебошад. талабот дар ин намуди маҳсулот дар бозори дохила вуҷуд дорад ва мо метавонем талаботи бозори дохиларо пурра хонӣ намоем. дар корхонаи мо бо баробари истеҳсоли халтаҳои полиэтилени инчунин пардои полиэтилени барои маҳсулоти хӯрока истеҳсол карда мешавад. қаблан ин намуди маҳсулот аз хориҷи кишвар воридот карда мешуд. маҳсулоти мо яъне халтаҳои полиэтилени бо нақшу нигори миллӣ омода шуда истодааст. мо дар оянда ният дорем ки ин халтаҳоро ба хориҷи кишвар содирот намуда истеҳсоли маҳсулот афзоиш дода барои расидан ба ҳадафи чорум саноатикунонӣ бо сурати мамлакат саҳми худро расонем. таҷҳизоти корхона аз ҷумҳурии мардумии чин ворид карда шуда халтаҳои полиэтилени бо тарҳу намуди хос истеҳсол карда мешаванд ки асосан дар бозору марказҳои савдо, мағозаҳо ва ошхонаю тарабхонаҳо ба таври васеъ истифода мегарданд. дар оянда бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марҳилаи дуюми корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бустон истеҳсоли плёнка барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ хусусан бунёди гармхонаҳо ба роҳ монда мешавад. من قادر و مقدس دیرکتور جمعیتی دارای مسئولیتش محدود فیض بستان تصمیم گرفتم که بهر تجلیل سزاوار جشن مبارک 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارخانه استحصال محصولات پلی‌اتیلن را ساخته و استفاده دهم. ما نقشه داریم که در آینده تجهیزات‌های نو و زمانوی وارد نموده شماره کارگران را تا 2 برابر افزایش داده نمود محصولات واردات کننده را باز هم زیاد می‌نماییم. ما صاحبکاران وطنی و پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای دستگیری‌های پیوسته‌شان منتداری بیان نموده در آینده نیز بهر گل شکوفایی وطن محبوب سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. ما کارمندان کارخانه فیض بستان خرسند از آن هستیم که چنین کارخانه ها به استفاده داده شده است. ما در این کارخانه معاش خوب میگیریم. رحمت خود را به پیشوای ملت میرسانیم. خرسند از آن هستیم که در چنین کارخانه ها بر برابر مردان کار و فعالیت برده ایستاده ایم. дар саҳни ҳавлии корхонаи нав маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаҳои саноатии шаҳри Бустон ба намоиш гузошта шуд. аснои шиносоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки дар раванди татбиқи ҳадафи чорум саноатикунонии бо суръати мамлакат саҳми соҳибкорони ватанӣ бештар буда ин тадбир ҳам дар афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва ҳам дар таъмини сокинон бо ҷои кору маоши хуб заминаи воқеӣ мегузорад. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар шаҳри Бустон зиёда аз 30 корхонаи ба истеҳсоли орд, равғани растанӣ, оби маъданӣ, консерваҳо, рехтаи пулодӣ, шифр, қубурҳои асбестӣ, пластикӣ, арматура, халтаҳои полипропиленӣ, полиэтилению коғазӣ, мех, сангҳои ороишӣ, тахтасангҳои мармарӣ, рангҳои сохтумонӣ, маснуоти заргарӣ ва дигар намуди молу маҳсулот машғул мебошанд. корхонаҳои саноатии шаҳр дар соли 2020 ба ҳисоби 517 миллион сомонӣ молу маҳсулот истеҳсол намудаанд. имрӯз дар корхонаи воҳиди давлати филзоти нодири тоҷикистон ва корхонаҳои зертобаи он қариб 50 намуд маҳсулотҳои воридоти васкунанда истеҳсол мешавад ки мо тасмим гирифтем барои иҷроиши ҳадафи чоруми давлати мо саноатикунонӣ бо сурати кишвар ҳамин маҳсулотҳоро истеҳсол кунем. онҳо аз ҷумла ҷевонҳои электрикӣ, маҳсулотҳои пластикӣ, маҳсулотҳои аз сим истеҳсолшаванда, маҳсулотҳои сохтмонӣ, ҳамаи ин маҳсулотҳое ки мо давоми 2 соли охир ба истеҳсол мондем
равона гардиданд барои коҳиш додани воридоти ана ҳамин маҳсулотҳое ки аслан аз давлатҳои хориҷа ворид мегаштанд равона карда шудааст. корхонаи мо зиёда аз 150 намуд мехо ва мехои печон истеҳсол менамояд. Мехои печон ва мехо аз Чин, Федератсияи Россия, Қазоқистон воридот мешуд. ҳозир хушбахтона мана 1 сол мешавад ки бисёр ҳамин чизҳои мо бароварда истодем ва бозори дохила ва ҳамчун ҳозир ҳамин сол сар кардем ба ҷумҳурии Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Россия ҳозир содирот карда истодем.